ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи таҷами ма қарор доред ва мо имрӯз оиди муҳорибаи навбатии Камил Карате гап мезанем. Ва пеш аз саршави видеоролик дӯстон, ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба инстаграми мо обуна шавед, чунки ҳамарӯза хабарҳои ММА-ро мо аввалин шуда дар инстаграми худамон пешкаш мегардонем, пас аз он бошад дар YouTube. Қамариддин Ҳасанов ё ин ки Камил Карате дар ташкилоти хардкор ММА бар зидди Керам Козбаев муҳорибаи худро баргузор кард. Муҳорибаи Камил Карате ногаҳон ба миён омад. Сабаби асосии баргузор шудани муҳорибат ба беморӣ гирифтор шудани модари Камил Карате мебошад. Дӯстон, модари ҷанговари тоҷик, бародари мо Камил Карате ба беморӣ гирифтор шудааст ва айни ҳол барои ҷароҳат кардан 3 миллион рубли русӣ лозим аст. Айни ҳол дар экранҳои мо шумо рақамҳои корти шахсии Камил Карате ҷойгузор шудааст. То ҳадди имкон аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки бетараф набошед ва дасти ёрии худро на ба хотири мо ё ин ки ба хотири ҷанговар, балки ба хотири Аллоҳ дароз кунед. Иншааллоҳ ки аз ҷониби Худованд кӯмаки шумо дучанд бармегардад. Ҳамаи мо шумо дар ин ҳолат буда метавонем. Аз ҳамин хотир видеоро пауза карда то ҳадди тавони худ кӯмак кунед. Ташаккур барои дастгириятон. Камил Карате дар ташкилоти хардкор бар зидди Керам Козбаев муҳорибаи худро ба хотири модари худ гузаронд ва ин муҳориба дӯстон, муҳорибаи хайриявӣ гӯем хато намекунем. Рақиби Камил Карате Керам Козбаев мебошад. Рекорди ӯ дар муҳорибаи мушти 5-2 аст. ҳозир бошад наворҳо аз ҷараёни сабти Камил Каратеро ба пуррагӣ тамошо кунед. Супер. Теперь на камеру. Было? Думаю, было. Еще было. Являюсь мастером спорта по карате, также черный пояс, третий дан по карате, многократный чемпион Республики Таджикистан, также многократный чемпион Москвы и всероссийских соревнований, также международный. Ну, выступал на... Как манты, брат, по кайфу были? Что надо сказать? Тянет пресс, потому что ты жирный. Да, нормально. Пояс пассажирный. расу як ҳафта пас дӯстон дар шабакаи хардкор ин муҳориба мебарояд ва мо ҳатман ба шумо абзори ин ҷангро бо забони тоҷикӣ пешкаш мекунем. аз ҳамин хотир ба шабакаи мо обуна шавед ва лайку зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён кардана фаромӯш насозед, чунки ҳамавақт хабарҳои ҷолибро мо пешкаши шумо мегардонем. То видеоролики навбатӣ, хайр.